Opel Vectra соли барориш 95 дӯстони азиз. Яъне намуди берунаи мошин. Ҳолати балонош. Яъне намуд аз қафои мошин. Пахр, пахр бо. Чокади бля. Чӣ накардӣ? Шуд, мешад? Мешад, мешад. Ин дохили салон аст, дӯстон. Коробкаш механика, CD плеер дорад. Пробегаш 185 000 километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳазор дувоздаҳ кишида. Як даст мошин. Мана мотораш якушаш, сӯзишвориш газ, бензин. Tasavvat edin. Motoraş bitmez. 5-7 qo'y Mana bu 2012 сол giftagi. Senzi ham техосмотр shudagi ne? Ishlayapti техосмотр кардин, напана, снят кардин. Номераш erta буд mana. Ин газ киди расходаш киди. Газ ки 110 та мегардад, 10 та газ ки. 10 та газ ки 110 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 06 06. Зафира Б соли барориш 2006 дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаи пешаш электроника, мани коробкаш дӯстон механик, ду сиденьяи пеша обогрев сидений, центр замок дорад, CD плеер дорад, пробег 164 000 километр пробег, мультирул, рулош лифт. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Маболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш бензин. Расходаш 7 литр ки 100 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 966 33 63. Opel Astra G соли барориш 2000 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Мотораша кушодаг будааст, ямро мотораш сар мекунем дӯстон. Мотораш 1.6, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ кира яко? Расходаш 10 та газ ки 100 та изофа мегардад. Асосан ҳуҷҷатош як солина дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Мани намуди берунаи мошин. Дохили салон ду электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 279 000 километр пробег. Кондиционер кор мекунад неку? Кондиционерош кор мекунад дӯстон. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 977 73 19. Opel Astra G соли барориш 98. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатош як солина дӯстон. Мошин ҳолаташ бисёр хуб. Ҳозир соҳибашон ки суҳбат кардем, гуфтанд ки ходовой ҳамаш гарантияш ки ходовояш чоҳ кишидаги гуфтавай кунад. Яъне намуд аз қафои мошин дӯстон. Инҷа задний камераам шинондагӣ. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, магнитофон дорад. Пробег 188 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Кондиционер кор мекунад? Кондиционера кор мекунад. Кондиционерош кор мекунад дӯстон. Капот чӣ кушода? Ин ҳолати салони қафои мошин. Ҳолатош хуб. Мотор 1.6 простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар газ киди? Расход 50 сомон ки 98 та 95 газ. 10 та газ киди? Расходаш 10 та газ киди 95 98 километр газ тосиг медиҳанд дӯстон. Чашкаҳои пешош, ҳолати мотор, чашкаҳош тосигӣ задагӣ не дӯстон. Нархи мошин 41 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 893 97 08. Opel Hatchback соли барориш 96 дӯстон. Яъне намуди берунаи мошин. Дӯстон, мошин кондиционерошам кор мекунад. Дохили салонаш коробкаш механика, CD-плеер дорад, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 358 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Намедонам ака, ҳозир ҳаминҷа ин ҳолати салони қафои мошин. Аболи сидениё манехи рӯи каш кашидаги дӯстон. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин мана. Нархи мошин 34 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 793 04 03. Opel Caravan соли барориш 94. Намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ин бародар хоҳиш карданд ки ябо навор бигиред гуфта, ҳамон бе навор бигиртем бародар. Инҷа коробкаш механика, CD-плеер дорад, пробегаш 400 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, простой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Даҳта газга чӣ қадар мегардад, ако? 80. Даҳта газ киди 80 километр мегаштад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 3 3 14 28. Зафира Б соли барориш 2006, дӯстон. Ҳуҷҷатош то охири сола, то моҳи ноябри соли 2021 ҳамин сола. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пешам электроника, дӯстон. Коробкаш механика, инҷа центр замок дорад, режими спорташ ҳаст, сидиплеер дорад. Пробегаш 119 000 километр пробег. Рӯлош мултирӯл, ҳам лифт, дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, аболи сидениҳо рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Қафошам мана рӯйкаш кашидагӣ, рӯйкашҳои нав. Ин шторкаҳои қафошам ҳаст, дӯстон. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш бензин, дӯстон. Расход чӣ қадар? Ҳа, расход гуфтасен 7 литрда 100 километр мегардад. Мошин гаштагӣ шаҳри Исфара гаштагӣ, дӯстон. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 918 47 80 74. Opel Caravan соли барориш 96, дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстон. Дохили салон коробкаш механика, инҷа сидиплеер дорад, пробегаш 309 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳаволи сидениҳо рӯйкаш кашидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Мана шторкаҳои қафош, ҳолатош хуб. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ киди? Расходаш 10 та газ киди 95-100 километр мегардад, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 787 87 15. Зафира Элеганс соли барориш 2000. Мани намуди берунаи мошин, дӯстон. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механика, дӯстон. USB плеер дорад. Пробегаш 273 000 километр пробег. Кондиционер кор мекунад, не ко? Кондиционерош кор мекунад, дӯстон. Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар ко газ киди? Расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин мана. Нархи мошин 46 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 779 40 06. Opel Zafira соли барориш 2003. Комплектатсияш комфорт дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, пробег 197 ҳазор километр пробег. Мани ҳолати салони мошин. Ҳозир қафошам. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар? Сахтми? Расходаш 10 литр ва 100 километр гузашт. 10 та газ ва. Нархи мошин 50 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 647 44 30. Зафира Б соли барориш 2007. Чор паҳлоникҳои пеш, ҳуҷҷатош як солина дӯстон. Ин чор паҳлоникҳои қафо. Дохили салон чор электропакет, оиначои пешаш электроника, мультирол, релош лифт, коробкаш автомат, инҷа CD-плеер дорад, дута CD пеш обогрев сидений, центр замок, пробегаш 265 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Сидениёш кожаный мебошад. Мотор 1.9 Ecotec, сӯзишвориш дизел. Расход чӣ қадар? Расхода 6 литр, 7 литр ва 100 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 733 45 43. Opel Astra G соли барориш 99. Мани намуди берунаи мошин дӯстон. Комплектатсия сотка мебошад. Мани намуд аз қафои мошин. Мани қафошанда задний камераам дорад. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, дута сидениҳои пеш обогрев сидений, инҷа монитор дорад, пробег 334 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4 хусусиян. Ин ҳолати мотори мошин. Расход чӣ қадар? Расход 7-8. Расходаш 7-8 литр ба 100 километр меяд. Бензин киди. Газ киди чи? 10 та газ ба чӣ қадар мегардад? 10 та газ ба, короче, 30 та газ ба ами 300, қариб 400 километр мегардад. 30 та газ ба 400 километр гуфтасем. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 992 07 51. Opel Caravan G соли барориш 98 дӯстон. Ин элегансаш. Ин намуд аз қафои мошин. Қафошанда боз задни камери ҳам дорад. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег 382 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин шторкаҳои қафош дӯстон. Ин балонашам ҳолатош хуб. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ киди? Расходаш 10 та газки 75-80 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 836 88 00. Opel Vectra соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, CD плеер дорад, пробег 229 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расходаш 10 та газ киди 85-90 километр мегардад дӯстон. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 300 09 93 93 401 90. Opel Astra G соли барориш 99 дӯстон. Комплектатсияш Selection мебошад. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, ин калиташ дӯстон, пробегаш 330 000 километр пробег. Ако кондиционер кор мекунад? Кондиционерош кор мекунад, а? Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расход чӣ қадар газ киди ако? Расходаш 9 литр газ киди 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Ин аккумуляторошам нав, кондиционерош 100% дӯстон. Дӯстони азиз, дискошам селекшн будааст. Нархи мошин 45 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 716 35 75. Opel Бечке, соли барориш 96. Дӯстони азиз, ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. Пробег 228 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Аболи сидениҳо бо рӯйкашҳои замонавишам ҳаст. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар газ киди? Расходаш 10 та газ киди 90-100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 23 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 3 8 83 44. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош то охири сола. Opel Caravan, соли барориш 94. Дӯстон, ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 441 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ини бомош обшивка шудагӣ, дӯстон, обшивкаош ҳолаташ хуб. Ду сидени пеш обогрев сидени. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана бомаш, дӯстон. Мотор 1.6, раҳсой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Газ киди 10 та киди чӣ қадар мегардад? 10 та газ киди 95-100 километр мегаштааст, дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 758 00 81, 90 758 00 81. Opel Caravan G, соли барориш 2008. Мошин вагон мебошад. Намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дӯстон, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад. Пробег ниёзи мефаҳмед. Аккумулятори ҷудо кунда мондагӣ гуфтааст. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Дӯстон, ин шторкаҳои қафо. Ҳолатош хуб. Мотор 1.6, инжектор, инжектор. Сӯзишвориш бензин. Расход чӣ қадар бензин ки? Вагон гуфтасен, расходаш номаълум. Ин ҳолати мотори мошин, аккумуляторашам нав мена. Нархи мошин 60 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот: 93 304 99 23, 92 978 26 00.